Моҳи шавқ. Ба номи Худованди бахшандаву меҳрубон. Аз Абдуллоҳ ибни Аббос, Худованд аз онҳо розӣ бод, ривоят аст, ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аз сахитарин инсонҳо дар кори накӯ буд ва то поён рафтани Рамазон сахитар мешуд. Дар Рамазон Ҷабраил алайҳиссалом меомад ва ба ӯ саллаллоҳу алайҳи васаллам Қуръонро мехонд ва ҳар гоҳ Ҷабраил алайҳиссалом ба Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мулоқот мекард, Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам аз боди вазон дида сахитар мешуд. Ривояти Бухорӣ ва Муслим. رمضان أهلا بك رمضان نرقى بك رمضان. Уламо дар шарҳи ин ҳадис мегӯянд: Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам хеле саховатманд буд ва дар моҳи Рамазон саховатмандиаш бештар мешуд. Пас пайравони уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам бояд пайравӣ аз ӯ намуда, ҳамеша сахӣ бошанд. Бахусус дар моҳи шарифи Рамазон бояд бештар ба хайру саховат машғул шаванд. Ҳар мусалмон Қуръонро дар моҳи шарифи Рамазон як маротиба хатм намояд, чунончи Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аз Ҷабраил алайҳиссалом Қуръонро талаққӣ менамуд. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар моҳи Рамазон сахӣ буд ва саховаташ ба ҳама мерасид, ба гунае ки боди вазон ба ҳама ҷо мерасад. رمضان أهلا بك رمضان نرقى بك رمضان. Бародар ва хоҳари имониям, аз мазмуни ин ҳадис ба мо маълум гашт, ки саховати Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ин моҳ бештар мешуд. Мо бояд аз Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дарс гирифта, дар ин моҳ саховатамон зиёдтар шавад. Ва инчунин мо фаҳмидем, ки дар моҳи Рамазон Ҷабраил омада ба Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам Қуръонро талаққӣ менамуд. Пас хатми Қуръон дар моҳи шарифи Рамазон яке аз суннатҳо мебошад. Хуш ба ҳоли он шахсоне, ки дар ин моҳ Қуръонро хатм мекунанд. Ва шунавандаи азиз, агар ту Қуръон хонда натонӣ, ба ту як тавсия медиҳам: ақаллан Қуръонро гӯш карда хатм деҳ. Телефоне, ки дар даст дорӣ, бо ин метавонӣ Қуръонро аз аввал то охир гӯш бидиҳӣ. Иншааллоҳ, савоби хатмро мегирӣ. Пас аз ин таҷҳизотҳо истифода барем, чун инҳо ҳам яке аз неъматҳо ҳастанд, ки Худованд бар мо додааст. Вассалом бар он шахсоне, ки роҳи ҳидоятро пеша гирифтанд.